ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футбол. пешниҳоди шумо мешавад гузориши навбатии мустақими мо аз ҷараёни бозиҳои лигаи олии кишварамон дар мавсими 2024. имрӯз дастаи вахши шаҳри бохтар дар майдони худ муқобили клуби марказии варзиши артиш аз шаҳри душанбе бозӣ мекунад. интизор меравад ки ин яке аз бозиҳои даври ҷолибтарини 16-уми лигаи олии кишвар шавад, зеро тавре медонем ҳар ду даста барои расидан ба ҳадафҳои муайяни худ мубориза бурда истоданд. аз ҷумла дастаи клуби марказии варзиши артиш айни замон яке аз он дастаҳое аст ки барои зинаи дуюм довталаб мебошад дар баробари хуҷанди хуҷанд, регартадази турсунзода ва равшани кулоб. акнун дӯстони гиромӣ, баъд аз дастфишурии сарбонҳои ҳар ду даста бо гурӯҳи доварон, барои мову шумо бояд ҳайатҳои асосии ҳар ду дастаро пешниҳод кунанд. дар мавриди гурӯҳи довароне ки дар ин бозӣ кор мекунанд ҳатман гуфта мегузарем. насрулло кабиров имрӯз довари асосӣ аст. ҳайати дастаи мизбон вахш ба таври зайл аст. дар хати дарвоза рақами 1 сардор кобулҷонов, бозигарони хати дифоъ рақами 13 сергей яворский, ӯ капитани даста аст. рақами 19 ҳусейн нурматов, рақами 23 муҳаммад насков, рақами 22 сунатулло азизов, рақами 20 бенҷамин ампонса, рақами 8 салоҳиддин эргашев, рақами 14 алишер шукуров, рақами 30 эммануэл мваненго, рақами 11 худойдод узоқов, рақами 17 нуриддин ҳамроқулов. сармураббии даста муҳсин муҳаммадиев. ҳайати дастаи клуби марказии варзиши артиш бошад ба таври зайл. дар хати дарвоза рақами 1 шоҳрухҷон эшбутаев бозӣ мекунад. бозигароне ки дар хати дифоъ ҳастанд: рақами 10 бакинде билонг ҷерард, рақами 4 комрони мирзохон, рақами 3 бахтиёр азимов, рақами 20 комрон иброҳимов ним муҳофизатгарон, рақами 17 исроил холов, рақами 22 ҷонибек шарипов, рақами 11 муҳиддин одилов, рақами 28 анани ҷулиус кваси, рақами 77 муҳаммад исоев, рақами 14 исломбек исоқҷонов. сармураббии даста шамсиддин қосимов. гурӯҳи доварон таҳти роҳбарии насрулло кабиров гуфтем ин бозиро ҳакамӣ мекунанд. ба ӯ дар канорҳо акмал буриев, ёвари ӯ аз шаҳри турсунзода ва хусрави сидиқзода аз шаҳри душанбе кӯмак мекунанд. довари чаҳорум хуршед дадабоев аз шаҳри хуҷанд аст. ҳамчунин дар ҷараёни бозӣ имрӯза гурӯҳи видеодоварон ҳам кор мекунанд. онҷо нафари асосӣ абдулло давлатов мебошад ва ба ӯ ҳамчунин шарифбек нуриддинов ва зуҳал хуҷаназарова кӯмак мерасонанд. нозири доварон насриддин азизов аз ноҳияи қубодиён ва комиссари бозӣ ҷамшед исмоилов аз шаҳри душанбе. бо ҳамин дӯстони гиромӣ, аз маркази майдон тӯб ба бозӣ дароварда шуд ва футболбозони дастаи вахш ҳамин лаҳзаҳо тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ медоранд. вахш баъд аз 15 бозӣ 18 имтиёз ҷамъ овардааст ва дар ҷадвали мусобиқа дар зинаи ҳафтум қарор дорад. ҳарифи имрӯзаи онҳо дастаи клуби марказии варзиши артиш баъд аз 15 бозӣ бо 29 имтиёз дар зинаи дуюм аст. тибқи нақша бозиҳои даври 16-уми лигаи олии футболи кишвар рӯзҳои 21-22 сентябр мебоист сурат гирад, аммо бо дар назардошти оне ки бозиҳои якуми даври нимиҳои ҷоми кишвар қаблан баргузор нашуда буданд ва таъхир уфтода буданд. лигаи футболи кишвар баъзе аз бозиҳои даври мазкурро пештар баргузор карданашро таъин кард ва баъдан дар ҷараёни миёнаи ҳафтаи дар пеш истода бояд нахустин бозиҳои даври нимниҳоии ҷоми тоҷикистон сурат гирад бо иштироки дастаҳои истиқлол, регартадаз ва ҳамчунин хуҷанд ва равшан. аллакай аз миёни бозиҳои даври мазкур рақобати дастаҳои эсхата ва регартадаз хотима ёфт. дастаи эсхата дар хонаи худ боиси минималии 1-0 ғалаба кард, ҳарчанд онҷо дастаи регартадаз хело ҳуҷумҳои зиёд кард, вазъиятҳои хатарнокро ба вуҷуд овард, аммо гол задан натавонист ва дар дақиқаи 87 мубинҷон муминов голи ягонаи эсхатаро ба ҳадаф расонд. инҷо ҳуҷуми навбатии бозигарони дастаи артиш бартараф карда мешавад. муҳиддин одилов ба қафо пас дода истодааст.
خب در این برابر دوستان گرامی چند از رقابت‌های دوره 16 با تأخیر افتادم. در این باره هم گفتم میگذاریم. اینجا فرصت هست، ضربه بسیار خطرناک در همین لحظه ها و طور ما و شما دیده استادیم این ضربه کمی بلندتر می رود. اسلامبек исоқҷонов ضربه را اجرا کرد. بختیار عظیمов و در این حالت البته پسی داده جانبек شریفов بسیار خوب بود با همدستش، اما اسلامبек исоқҷонов ضربه را کمی بلندتر روان کرد. خب از میان بازی‌های با تأخیر افتاده دوره مذکور دیدار دسته‌های خوجند و برقچی رو باید بگویم. این بازی اصلا روز 20 سپتامبر همه باید صورت گیرد، اما به دلیل آنکه قسم زیادی بازیگران دسته برقچی و دسته منتخبی جوانان توپ ساله کشور جلب شدند، این بازی برگزار نشد. حالا سوی نوبتی توپ رو می‌بینیم. هجوم بازیگران دسته بخش دوام دارد. ضربه بسیار خوب بود و این حالت برطرف می‌شود. علیشیر شکورов ضربه زد. حالا ضربه کنجی به فایده دسته میزبان. خدایداد узоқов در نزد توپ و ضربه کنجی باید توپ را به بازی دارد. پرتافتی توپ رو می‌بینیم راست سوی دروازه و در این حالت دروازه‌بان حریف شاهروخجان اشبوتاев تیار بود و همان حالت رو برطرف کرده توانست. خوب باز دو بازی دیگری دوره مذکور هم که میبایست 22 سپتامبر صورت گیرد به تأخیر افتادند. اینها بازی‌های دسته‌های حاصلات فرخار و استقلال دوشنبه و همچنین دیدار دسته‌های استرافشان و روشنی کلوب میباشد. این بازی‌ها با تأخیر افتادند به دلیل آنه که طور گفته میانه هفته در پیش ایستاده روز 24 سپتامبر باید بازی‌های یکم دوره نیم نهایی جام تاجیکستان صورت گیرد. دوم هجوم بازیگران دسته بخش، اما در این حالت سنت‌الله عزیزов توپ را از دست داد. باز هم تلاش‌های عزیزов خیلی فعال است در همین لحظه ها. پسی او چگونه امکانیت فرصت پیدا می شود، ضربه و گل در آغاز رقابت امروز بعد از دومین هجومی که بازیگران دسته بخش تشکیل کردند با آنها میسر شد که بعد دروازه ارتش گل زنند و نوریدین همراقولov در همین لحظه ها با زدن گل موفق می شود. حتما برای ما و شما صحنه تکراری رو پیشنهاد خواهند کرد. هنگام موقعگیری خود دفاعگران دسته ارتش به خطا راه دادند و در نتیجه ما و شما دیدیم که حساب شده شد. یک بار دیگر توجه کنید که عزیزов چگونه اینجا حرکت کرد. پس او با همدستش، اما خواستند بازیگران دسته ارتش پیش راهی بنجامین امپونسا را بگیرند. تو باشد به نزد نوریدین همراقولov آمد و نوریدین از این امکانیت خود خیلی خوب استفاده برد و حساب را توانست کشاید. خب برای آن نوشتجاتی که در تگ پیراهن خود داشت و اون را بعد از گل زدن نشان داد، حالا ممکن داور شاید تنها به طور شفاهی آگاهی داد به نوریدین همراقولov، ولی می شود حالتهایی که اصلا برای چنین عمل به بازیگران کارت زرد هم داوران نشان می دهند. جو یک بازیگر دسته وحش کمی آسیب گرفته است و هم دستایش به فکرم توپ را از میدان بیرون میکنند. بله همین طور هم هست. یوریتی بیلوزیم با علیشیر شکورov. غیر از بازی بین دسته های وحش و کلوب مرکزی ورزشی ارتش، همچنین امروز دوستان گرامی دیدار دسته های کوکتاش و پنجشیر هم صورت میگیرد. طبق نقشه باید همین روز این بازی هم برپا شود. خلاص در مجموع از 6 بازی دوری 16 3 تاش برگزار می شود و 3 تاش به وقت دیگر به تأخیر انداخته می شود.
акнун чун дар тирамо бошгоҳи футболии кишвари мо дар лигаи чемпионҳои дуюи осиё иштирок мекунанд, ҳамчунин дастаи мунтахаби кишварамон дар рӯзҳои фифа дар мусобиқаҳои гуногуни байналмилалӣ иштирок мекунад. баъзе тағйиротҳо дар тақвими мусобиқаҳои лигаи олии футболи кишвар хонахо сурат мегиранд. ҳоло як қисм аз бозиҳои ба таъхир уфтода бояд дар давоми ҳафтаҳои баъдӣ баргузор шаванд. дар ин сурат боз ҳам ҷадвали умумии мусобиқа пурратар мешавад. чун ҳолатҳое ҳаст ки айни замон агар мо ба ҷадвал назар афканем, баъзе дастаҳо чун 15 бозӣ ки доир кардаанд, имкон нест бигӯем ки чӣ гуна онҳо мавқеашон баъд аз хотимаи даври 16 метавонад дар ҷадвал иваз шавад. чанд сухане мехостам дар бораи мавқеъгирии бозигарони дастаи вахш инҷо гуфта бошам. дӯстони гиромӣ, дар хатти дифои марказ дар паҳлӯи Сергей Яворский тавре дида мешавад Ҳусейн Нурматов бозӣ дорад. аслан Ҳусейн Нурматов бозигаре аст ки дар канори хатти дифо бозӣ мекунад, вале имрӯз бо дар назар дошти мушкилиҳо дар хатти дифои марказ ӯ дар ҳамин мавқеъ бояд ҳунарнамоӣ кунад. қоидаи бозӣ вайрон шуд дар ин лаҳза. ва ҳамчунин чизи дигаре ки қобили таваҷҷӯҳ аст дар ҳайати дастаи вахш, ин як бора аз дақиқаи аввал дар майдон будани 4 ҳамлагар, зеро тавре медонем Сунатулло Азизов ҳам ҳуҷумкунандаи канорӣ аст, Эммануэл Мваненго ҳамлагари марказӣ, ҳамчунин Худойдод Узоқов ва Нуриддин Ҳамроқулов ҳам ҳуҷумкунандаҳо ба ҳисоб мераванд. Вакинде Билонг Ҷерард ирсоли ту ба сӯи ӯ, инҷо фурсат пайдо шуд, аммо Комрони Мирзохон каптени дастаи Артиш зарбаро росуи дарвоза зада натавонист. хеле муборизаи хуб мебарад дар ҳамин лаҳзаҳо Сунатулло Азизов, аммо тавре мебинед туба аз майдон маъз аз пои ӯ берун шуд. Азизов имрӯз ба эҳтимоли зиёд дар нақши ним муҳофизатгари канорӣ аз самти рост аст, ҳарчанд дар суратҷалсаи бозӣ ӯро ҳамчун дифогари канорӣ навиштанд, аммо дар канори рост тавре медонед Муҳаммад Насков бозӣ мекунад. аз эҳтимол дур нест ки тарҳи ҷойгишавии бозигарони дастаи вахш дар ин рақобат аз 3 дифогари марказӣ ҳам иборат бошад. боз мушоҳидаҳоро давом медиҳем, ҳатман дар ин бора гуфта мегузарем. тавре дида мешавад Худойдод Узоқов ва Нуриддин Ҳамроқулов бештар ба хатти ҳуҷум моил ҳастанд. Эммануэл Мваненго бошад каме поинтар бозӣ мекунад. на он қадар партофти хуб буд аз сӯи Сардор Кобулҷонов. тӯбро бозигарони дастаи Артиш гирифтанд, инҷо ҳуҷуми навбатиро роҳандозӣ кардан мумкин ва пеши роҳи партофти Ҷонибек Шарипов гирифта мешавад аз сӯи Муҳаммад Насков. Муҳаммад Исоев партофти бисёр баланди тӯб, аммо тӯб дар майдон боқӣ монду. баъдан муборизаи бозигарони дастаи Артишро ҳам дидем дар дохили ҷаримагоҳ ва он ҳолат тавре шумо ҳам дидед бартараф шуд. Сергей Яворский, Ҳусейн Нурматов. дар ҳамин лаҳзаҳо хеле хуб дида мешавад ки танҳо 3 нафар дифогарон дар қафо боқӣ мемонанд ва ҳар се онҳо дифогарони марказӣ хоҳанд буд дар ҷараёни бозии имрӯза. Ҳусейн Нурматов, Муҳаммад Насков ва Сергей Яворский. қоидаи бозӣ вайрон шуд аз сӯи Ҳусейн Нурматов. вазъияти стандартӣ бо иштироки бозигарони дастаи Артиш.
بیایید ببینیم که از این وضعیت استانداردی بازیگرانی دسته مهمان چگونه استفاده میبرند. کمی نفهمی بین بازیگرانی هر دو دسته در موقع گیری در داخل جریمه گاه. خب همین حالت اکنون موردی محاکمه قرار گرفته ایستاده است. کاپیتان های هر دو دسته رو به نزد خود دعوت میکنند. نصرالله کبیرов، کامران میرزاخان و سرگئی یاورسکی. و با فکرم اینجا این صحبت الهیده با کاپیتان ها با سروان های هر دسته به اون خاطر بود که با همدسته خود بفهمونند که در این گونه وضعیت ها بعد دسته جویی مشغول نشوند و آرامانه گویم طبق همان قانون قاعده فوتبالی بازی کنند. پرتافت توپ نتیجه نداد. صلاح‌الدین ارگاشف پاسی او به همدسته شیدومای هجومی بازیگران دسته بخش توسط کناری راست اینجا راه اندازی نمی‌شود. جولیوس کواسی در مرکز میدان توپ رو بازیگران دسته ارتش نگاه می‌دارند و پرتافت نوبتی توپ به خط حمله، اما محمد نسکف آرامانه این وضعیت را برطرف کرده است. و در این حالت چه اشتباهی دخل بود از سوی دروازه‌بان دسته ارتش. ببینید که قریب بود سوی دروازه خود. او برای بازیگران حریف امکانیت دهد که آنها از آن ثمرناک استفاده برده حساب را دیگر کنند. به نهایت اشتباهی دخل از سوی شاهرخ جان اشبوتاев دیده شد. و وقتی او هم دسته‌اش همان وضعیت را برطرف کردند. جونیبک شریپов توسط کنار چپ به پیش می رود. نیم محافظتگری مذکور اکنون ارسال توپ، اما این وضعیت برطرف شد، اما توپ باز هم به نزد جونیبک آمد و اکنون از پای علیشیر شکوروف از میدان توپ بیرون می شود. جونیبک اصلا دوستان گرامی می تواند هم در نقش دفاعگری کناری بازی کند، هم در نقش نیم محافظتگری کناری. امروز ما او را در نقش نیم محافظتگری کناری از سمت چپ دیده ایستادیم، زیرا در کنار چپ خط دفاع بختیار عظیمov هم بازی دارد. خب در مورد موقع گیری بازیگرانی دسته وخش بالاتر گفته گذاشتیم. در باره دسته ارتش هم باید بگویم که بکینده بیلونگ جرارد با همراهی کامران میرزاخان در مرکز هستند. کامران ابراهیمov و بختیار عظیمov از دو کنار در خط دفاع. بختیار عظیمov در سمت چپ، کامران ابراهیمov در سمت راست. اسرائیل خولوف در کنار راست خط نیم محافظه، جونیبک شریپov در سمت چپ، موحیدین اودیرف با همراهی انانی جولیوس کواسی در مرکز، محمد ایسویف در نقش تگ مهاجم است و هجوم کننده مرکزی اسلامبek ایساقجانov. در مجموع میتوانیم بگوییم طرح جوگیشوی دسته مذکور 4-4-1-1 یا 4-4-2، زیرا بعضن وقت طوری گفته شد محمد ایسویف پیوسته به حملهگری اساسی این تیم اسلامبek ایساقجانov کمک میکند. ضربه زده اسلامبek اینجا نتیجه نداد. برزه بازیگران دسته ارتش دوام دارد. حالا فرصتی ضربه‌زنی پیدا می شود و یک ضربه دیگر. این دفعه اکنون محمد ایسویف ضربه زد، با پای چپ این ضربه رو روان کرد ولی به نتیجه. محمد ایسویف بازیگری است که قبلا در لیگ اولی فوتبالی کشورمان در هیئت دسته استقلال هنرنمایی میکرد و حتی در لیگ چمپیون های آسیا هم در هیئت دسته استقلال بازی کرده. یک گل زده بود این بازیگر، ولی بعدا ترک دسته استقلال کرد و در نیمه دوم موسمی مذکور او به هیئت دسته ارتش گذاشت. با فکرم داور نصرالله کبیرov اینجا دروازه‌بان دسته وخش رو
барои оне ки ба вақткушӣ машғул аст ва вақтро беҳуда кашол медиҳад огоҳ кард ба таври шифоҳӣ. аммо маълум аст ки баъд аз ин гуна огоҳиҳои шифоӣ ҳатман дафъаи баъдӣ ҷазо дар намуди нишон додани корти зард сурат мегирад. бояд дарвозабон эҳтиёткор бошад. анани ҷулиус кваси партофти ту ба сӯи ӯ. инҷо идомаи талошҳои бозигарони дастаи артиш ва онҳо зарбаи кунҷӣ кор мекунанд. ба оҳистагӣ дастаи меҳмон ташаббуси бозиро ба дасти худ гирифта истодааст. онҳо хеле хуб дарк мекунанд ки он голе ки то ҷое барояшон ғайриинтизор буду дар ибтидои рақобат ба дарвозаашон сар доданд бояд рӯҳияи онҳоро нашиканад ва онҳо барои ба даст овардани имтиёз талош кунанд. бозигари дастаи вахш ки андаке осеб гирифта буд аз ҷои худ бармехезад. бахтиёр азимов дар назди туп. ирсоли тӯбро мебинем. фурсати бисёр хуб ва инак ҳисоб дӯстони гиромӣ баробар мешавад. 1-1 ва Комрон Иброҳимов ҳисобро баробар карда истодааст. дифогари канорие ки чандон қаду қомати баланд надорад бо усули бисёр хос ба худи ҳарбиёну артишиён дар ин лаҳзаҳо аз голи задаи худ истиқбол мегирад. ин бозигар ҳисоб дар дақиқаи 19 бозӣ 1-1 шуд. бисёр партофти мувофиқ буд аз зарбаи кунҷӣ аз сӯи бахтиёр азимов ва бубинед ҷаиши Комрон Иброҳимов ҳам ба мақсад мувофиқ буд. ӯ аз ин ҳолати мушкил тавонист бехато зарба занад. касе пешироҳи ӯро намегирифт. муқобилият аз сӯи бозигарони дастаи вахш дида нашуд ва бо ҳамин ҳисоб баробар мешавад 1-1. тубрабои бозигарони дастаи артишро мебинем. инҷо фурсати навбатӣ метавонад пайдо шавад. чӣ гуна имконият буд дар ҳамин лаҳзаҳо барои исроил холов, вале исроил ба пуррагӣ аз фурсат истифода бурда наметавонад. бакинде билонг ҷерард тӯбро ба маркази майдон равон кард ва футболбозони дигари дастаи артиш акнун ба бозигарони мизбон имкон надода истоданд ки ҳуҷуми худро роҳандозӣ кунанд. тавре гуфтем дастаи вахш дар ибтидои рақобат фаъол шуд аз дақиқаи 3 то 5 ва ба онҳо муяссар шуд ки дар ин муддат ду ҳуҷуми хатарнок ташкил кунанд. яке он аллакай ба рах нашудани дарвозаи ҳариф оварда расонид. баъд аз он дар ҳамбарҳамие ки дар дохили ҷаримагоҳи дастаи артиш буд Нуриддин Ҳамроқулов тавонист дар дақиқаи 5 гол занад ва баъдан дар дақиқаи 19 аз ҳайати дастаи артиш тавре мо мебинем Комрон Иброҳимов ҳисобро баробар мекунад. мубориза давом дорад, аммо дар ин ҳолат Муҳаммад Насков хеле хуб ва бо диққат бозӣ кард. ҷулиус Кваси тӯбро аз даст медиҳад. имрӯз дар ҳайати ин ду даста ду нафар ниммуҳофизатгаре бо ҳам рӯбарӯ мешаванд ки дар мавсими қаблӣ дар ҳайати дастаи Кӯктош бозӣ мекарданд ва хело ҳамдигарфаҳмии хубе доштанд ҳастанд ҳар дуи онҳо. Алишер Шукуров дар ҳайати дастаи вахш ва Анани Ҷулиус Кваси дар ҳайати дастаи артиш. ва маҳз бозии бисёр хуби ин ду нафар дар хатти миёнаи майдон яке аз сабабҳои он шуда буд ки дастаи Кӯктош дар мавсими гузашта хело ва хело натиҷаҳои хуберо таҳти роҳбарии Аҳлиддин Турдиев ба қайд гирифт.
Салоҳиддин Эргашев. Паси ӯ бисёр паси хубам буд. Вазъияти хатарнок аст ва чӣ гуна аз ин фурсат акнун истифода бурда наметавонад Худойдод Узоқов. Каме саросема шуд Худойдод, аз иштибоҳи ҳариф инҷо истифода бурдан имконпазир буд. Бакинде Билонг Ҷерард ба тӯб расид, аммо тавре онро баргардонд ки рост ба назди бозигари ҳариф омад. дактараш андаке ҳатто суръати тӯби баландро пас карда барои ҳариф имконият дод. дар натиҷа мо шумо дидем ки фурсат барои Худойдод Узоқов пайдо шуд. хуб, дар ҳамон лаҳзае ки пояшро ба тӯб дароз кард, андаке осеб ҳам гирифтааст Бакинде Билонг Ҷерард. як бор дигар биёед бубинем ҳамин ҳолатро. бале, ана ҳамин лаҳза аз рони пои худ андаке осеб гирифт ва ҳоло ишора мешавад ки ин бозигар барои иштирок дар рақобати мазкур тайёр аст. дар ҳайати ҳар ду даста мушкилиҳои муайяни кадрӣ ҳастанд. аз ин рӯ бояд бигӯем ки барои мисол осеб гирифтани яке аз бозигарони ҳайати асосӣ метавонад мушкилиҳоро барои ҳам вахш ва ҳам барои дастаи артиш ба вуҷуд орад. махсусан осеб гирифтани дифогарони марказӣ то ҷое аз набудани баъзе аз бозигарони муҳимтарини худ дар хатти дифои марказ вахш имрӯз ба тарҳи ҷойгиришавии се дифогари марказӣ гузашт. дар курси бозигарони эҳтиётии дастаи артиш бошад, мо бевосита дифогари дигари марказиро намебинем. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. дар ин ҳолат як бори дигар биёед бубинем. муҳаммад Исоев аз он шикоят кард ки баъд аз бархурд бо Салоҳиддин Эргашев осеб гирифтааст ва вайронкунӣ ба эътибор гирифта шуд. аммо зуд тӯб боз ба ихтиёри бозигарони дастаи вахш мегузарад. ирсоли навбатии тӯб ба канори чап. Эммануэл Ваненго доварчӣ ишора карда истодааст. танҳо аут ба фоидаи дастаи вахш. аз ҷои худ бармехезад Эммануэл Ваненго, андаке айёрӣ ҳам кард дар ин лаҳза. худро ба замин тавре бартофт ки гӯё осеби сахт гирифтааст, аммо зуд баъдан аз ҷои худ хест. офсайд. тавре медонед ин ду даста дар ҷараёни бозиҳои даври чаҳори якниҳоии ҷоми кишвар дучори нокомӣ шуданд ва аз идомаи рақобатҳо берун монданд. дастаи вахш аз хуҷанд мағлуб шуд аз ҷамъи ду бозӣ бо ҳисоби 3-2
ва дастаи артиш бошад бо ҳисоби 1-0 аз ҷамъи ду рақобат аз Равшани Кӯлоб мағлуб шуд. дастаҳо як муддат силсилаи бозиҳои ноком доштанд. аз ҷумла агар мо ба эътибор бигирем дастаи бахш шурӯъ аз 10 август то ба 29 август дар 4 бозие ки доир кард танҳо як мусовӣ ва 3 бохт дошт. хуб инҷо дӯстони гиромӣ тағйироти иҷборӣ дар ҳайати дастаи артиш дида мешавад. Анани Ҷулиус Кваси рақами 28 аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ рақами 21 Вайсиддин Сафаров ба майдон мебарад. силсилаи бозиҳои бебарори худро дастаи вахш баъд аз пирӯзӣ муқобили Панҷшер рӯзи 15 сентябр хотима бахшид. дар ҳамон бозӣ бозигарони дастаи вахш тавонистанд ҳарифро 4-0 мағлуб кунанд. Худойдод Узоқов, Суннатулло Исмоилов, якта автогол ба номи Боней навишта шуд ва Суннатулло Азизов ба задани голҳо муваффақ шуданд. 4-0 бахш дар дерби минтақаи бохтари вилояти Хатлон тавонист Панҷшерро мағлуб кунад. дастаи артиш ҳам силсилаи бозиҳои ноком дошт. ин даста агар мо ба рақобатҳои охиринаш назар андозем, аслан аз 30 июн ин тараф ба мушкилӣ дучор шуд. баъдан тавонистанд ба ҳар ҳол дастаи ҳосилотро дар даври ҳашакниҳои ҷоми кишвар шикаст диҳанд. аз ҷамъи ду бозӣ бо бартарии танҳо 1 гол ва баъдан дар рақобате ки боз муқобили Равшан дошт дар даври 14 лигаи олӣ мағлуб шуд ин тим дар сафар 1-0 ва боз ду бозии дигар муқобили Равшан дар даври чаҳорякниҳои ҷоми кишвар бебарор барои ин тим хотима ёфт. яке мусовӣ ва дигаре бохт. бо ҳамин артиш аз идомаи мусобиқа берун шуд. вазъияти хатарноки навбатӣ метавонист пайдо шавад, аммо ин ҳолатро Ҳусейн Нурматов бартараф кард. тӯб боз ба ихтиёри бозигарони дастаи артиш мегузарад. ирсоли навбатии тӯбро мебинем. инҷо довар ишора мекунад ки чизе нест, бозӣ бояд давом ёбад. як бори дигар метавонед бубинед дар лаҳзае ки партофти тӯб сурат гирифт ба дохили ҷаримагоҳ, онҷо афтидани ҳамлагари дастаи артиш дида шуд. Исоқ Ҷонов дар мубориза бо Муҳаммад Насков. аммо тавре маълум мешавад он ҳолати баҳснок ҳам ба ҳисоб намерафтааст ва довар аслан ба он муроҷиати ҷиддӣ ҳам накард. тавре гуфтем дар ин бозӣ гурӯҳи видеодоварон кор мекунанд. лег инҷо расиши тӯб ба даст дида мешавад. хуб муроҷиат ба вар ҳам дар ҳамон ҳолат тавре гуфтем нашуд. хуб дар ин ҳолат расиши тӯб ба дастро ба таври ногаҳонӣ қабул кард довар.
یعنی برقصدانه نبود. از این رو کارت زرد هم به بازیگر دسته ارتش نشان داده نمیشه. تو بعد از کامران ابراهیموف رسید. طور در صحنه تکراری شما می‌بینید بعد از پرتافتی ارگاشوف همین گونه حالت با وجود آمد. وضعیت استانداردی است. مسافه کمی دورتر، اما بازیگران دسته بخش به فکرم تصمیم دارند که از این نقطه ضربه راست اجرا کنند. همین طور هم می شود و یک ضربه بسیار هم قوی، لیک همزمان با این ضربه مذکور خطا نیز هست. خدای داد زوقوف ضربه زد و طور شما هم دیدید این ضربه او خطا رفت. چون به نظر می رسد که در رفت بازی امروز دقیقه معینی است که آنجا ارتش هجوم میکنند و دقیقه معینی است که دسته وحش به هجوم میگذارد. بایرنشتاین قاعده بازی را در این حالت داور به اعتبار گرفت. یک بار دیگر بیایید ببینیم. خطا از سوی محمد نسکف دیده شد و بازیگران دسته ارتش هم برای اجرای ضربه راست این لحظه ها به فکرم تلاش میکنند. مسافه آنقدر دور نیست. اسلام اسحاقجانوف برای اجرای ضربه تیاری میبینند. ضربه اجرا شد اما تو به دیوار دفاعی رسیده این لحظه ها برمیگردد. شاید کمی ضربه بهتر رو از اسلام اسحاقجانوف در حالت قبلی بسیاری ها انتظار بودن و طور شما هم دیدید ضربه به دیوار دفاعی برخورد و برگشت. با همین تو باز میدان بیرون میشود و هجوم نوبتی بازیگران دسته ارتش که خیلی طول کشید خاتمه یافته ایستاده است. سردار کابولجانوف توپ را طور زد که آن از میدان بیرون شد. اوت و فایده دسته مهمان است. واننگو دستی کنار چپ اینجا حرکت های او و بعداً پرتاب تلاشی بازیگران دسته بخش نتیجه نداد. امانوئل واننگو در بازی دوره گذشته مقابل پنچر به میدان برآمده بود با سلبی آسیب داشتنش، ولی امروز به صف برگشته است و در حیات اساسی بازی دارد.
ادامه مبارزه بازیگران دسته وقش رو میبینیم. تو باز به اختیار آنها گذشت. نوریدین همراقلوف کوشش دارد با همراهی سنت‌الله عزیزوف این هجوم رو راه اندازی کنند. اکنون علیشیر شکوروف هم برای کمک به آنها پیوست می شود. صلاح‌الدین ارگاشف، حسین نورماتوف پس به امانوئل واننگو است. ارسال توپ از سوی امانوئل و در این حالت توپ از همان میگذرد و از میدان بیرون برآمده ایستاده است. Godin, varasar Godin. قبل از این رقابت دسته ارتش آخرین بازیش رو مقابل استرافشان کرده بود و 4-1 در همان بازی که دسته میزبان به حساب میرفتند ارتشیان غلبه کردند. سنت‌الله عزیزوف اینجا از توپ را میگیرند. خود ویران کنی با اعتبار گرفته می شود از سوی دوور. در حالت قبلی معلوم می شود که جونیبک شریفوف با خطا راه داده بود. دسته ارتش بعد از خاتمه مرحله یکم چمپیونات یکی از آن دسته بود که خیلی بازی خوب نشان داد، امتیازهای ضروری هم جمع آورد و در سگانه پیشرفته لیگ عالی موقع پیدا کرد. اما طور دیده می شود در مرحله دوم چمپیونات برای این تیم نسبتا مشکل شده ایستاده است. سنت‌الله عزیزوف با توپ، ضربه او کمی بلندتر و گفته می شود که شاید یکی از سبب‌های به چنین حالت روبرو شدن دسته مذکور به آن ربط داشته باشد که خیلی بر وقت تیاری رو به موسم نو شروع کردند. از آخر سال 2023 که آنها تیاری می‌دیدند به موسم نو و طبیعی است که برای مدت طولانی حالت جسمانی خود را برقرار و در یک سطح نگاه داشتن به بازیگران بسیار مشکل می شود. از این رو ممکن ما در ماه اوگوست مخصوصا در بازی های دسته ارتش یک کمی بحرانی خورده را دیدیم. ادامه هجوم بازیگران دسته وحش و اینجا طور میبینید اونها خیلی برخوست و هجوم خود را تشکیل میکنم. من از خط نیم محافظت به هجوم گذاشتن برای این دسته اگر اهمیت داده باشد مشکلی پیش نآورده است. خیلی زود اونها به راه اندازی حمله های خود موفق شده ایستادند. و حالتی که بعد از برخورد با بازیگری حریف اندکی آسیب گرفت به کیند بیلونگ جرارد. سپس باز یک بازیگری دسته ارتش بختیار عظیموف اشاره دارد که به کمک طبی نیازمند شده است. طور میدونید شهر بختر معمولا در مجموع ولایت ختلون خیلی گرم است و همین از روی معلومات های آب و هواشناسی 34 درجه گرمی در شهر بختر
ба қайд гирифта шудааст. дар варзишгоҳи пахтакори шаҳри бухтар имсол корҳои таъмирии зиёде сурат гирифтанд, аммо ҳоло ҳам насби нурафканҳо хотима наёфтааст ва аз ин рӯ имкон нест ки шомгоҳон ин варзишгоҳ бозиҳоро қабул кунад. аммо аз рӯи иттилоъ, аз рӯи он маълумотҳое ки ҳаст, маълум мешавад ки ба наздики дастгоҳҳои рӯшноидиҳӣ ё нурафканҳо насб мешаванд ва ҳатман ин варзишгоҳ ба эҳтимоли зиёд акнун шояд дар ин мавсим аз мавсими оянда сар карда бозиҳоро шомгоҳон низ қабул мекунанд. аз вазъияти стандарти партофти тӯбро дидем ва талоши бозигарони дастаи вахш барои истифода бурдан аз он ҳам дида мешавад. ду нафар якбора мубориза бурданд барои зарбазанӣ, аммо комёб нашуданд. хуб, Алишер Шукуровро барои мову шумо бештар нишон медиҳанд. ба эҳтимоли зиёд дар ҳолати қаблӣ маҳз ӯ зарба зад. тӯбро дар майдон нигоҳ дошта наметавонад Сунатулло Азизов ва бо ҳамин аут ба фоидаи дастаи артиш аст. Азимов аз аут тӯбро ба бӯзи даровард. инҷо боз ҳам ба дифоъгарони дастаи вахш муяссар мешавад ки аз нав тӯбро аз майдон берун кунанд. партофти Ҷонибек Шарипов ҳам натиҷа надод. чанд сонияи дигари ба шумор боқӣ мемонад то анҷоми дақиқаи 45-ум. ҳоло хоҳем дид ки чанд дақиқа вақт илова мешавад. ки вақт талаф ёфт ва онро гурӯҳи доварон ҳатман мебоист ҷуброн кунанд ва ҷуброн ҳам карданд. аз Эммануэл Ваненго бисёр ҳам ба таври зебо тӯбро бозигари дастаи артиш гирифт. андакем Ваненго дар ҳайрат уфтод ва шояд то ҷое ишора мекард дар мавриди қоидавайронкунии бозигари дастаи артиш, аммо ин тавр набуд. Яворский ва бисёр оқилона кор мекунад дар ин ҳолат. дифоъгари пуртаҷрибаи украинӣ тӯбро ба пои Ислом Исҳоқҷонов зада аз майдон берун кард. чунин ба назар мерасад ки дар бозии имрӯза суръат бениҳоят паст аст. дӯстони гиромӣ, масалан дар қисми якум шояд инҷо таъсири чандин омилҳо бошад. боз як бозигари дастаи артиш осеб гирифт. дар ин ҳолат умуман ба куҷо ҳаракат кардани худро намедид. бозигари вахш ва тавре мо шумо дидем Бенҷамин Ампонса рафта ба Вайсиддин Сафаров бархӯрд. баъд аз ӯ боз ҳамдастаи дигараш ҳам ба Вайсиддин Сафаров бархӯрд.
умуман дар моҳи сентябр ин дастаҳо хело бозиҳои кам доштанд. Агар рақобатҳои дастаҳоро ба ҳисоб бигирем, барои бахш аслан дуюмин бозӣ аст. ҳафтаи пештар аз ин гуфтем бо Паншер бозӣ карда буд ва барои дастаи Артиш ҳам ҳамчунин. набудани бозиҳои расмӣ боис бар он шуд, ки дастаи Вахш ду бозии сангишӣ доир кунад, яъне ду бозии дастаи дигар рафиқона, ва дар онҳо комёб ҳам шуд. барои ҳолати хуби ҷисмонии худро нигоҳ доштан, онҳо ҳамин гуна бозии рафиқона барпо карданд. инҷо гузариши навбатӣ тавассути канори чап ва баъдан партофти тӯб, аммо дарвозабони ҳариф Шоҳрухҷон Эшбутаев тайёр буд ва ин ҳолатро бартараф кард. дастаи Артиш ҳам тавре гуфтем дар моҳи сентябр танҳо дуюмин бозии худро доир мекунад. қаблан бо Равшан бозӣ кард, 4-1 пирӯз шуд ва имрӯз акнун дар сафар бо Вахш бозӣ мекунад. имконият барои бозигарони дастаи Артиш дар поёни дақиқаҳои илова кардаи довар метавонад пайдо шавад ва зарбаи задаи Ҷонибек Шарипов бартараф кард. Алишер Шукуров муборизаи ҷиддӣ аст. доварчӣ ишора мекунад. қоидаи бозӣ вайрон шуд мегӯяд. як бор дигар метавонед бибинед ҳамин ҳолатро. хуб, 4 дақиқа вақти илова шуда ҳам хотима ёфт. бо ҳамин садои уштаки довар баланд мешавад ва нимаи якум хотима ёфт. ҳисоб 1-1. дар даври 16 чемпионати Торинӯ сол мусовӣ 1-1 ба анҷом расид. интизори моро дорем, ки дар қисми дуюм як бозии ҷолибу диданӣ моро интизор аст. ҳамаи шуморо ба варзишгоҳи Пахтакор хушомадед мегӯем. ҳаводорони дастаи сармураббии дастаи клуби марказии варзиши Артиш
بار دیگر درود میگوییم با یک شما بینندگان ارجمند و توجه شما رو باز هم با ورزشگاه پختکار شهری بختر جلب میکنیم. امروز در این میدان با اشتراک دسته‌های وخش و کلوب مرکزی ورزشی ارتش بازی دوره 16 لیگ اولی فوتبال کشور در موسم 2024 صورت گرفته ایستاده است و طور ما شاهد شدیم بعد از خاتمه نیمه یکم حساب برابر است 1-1. در ابتدای نیمه دوم تغییرات در خط دسته ارتش صورت میگیرد. محمد ایسویف رقم 77 میدان را ترک کرد و با جای او عبدالخلیل بورونوف رقم 44 حملهگری دوم به میدان برآمد. محمد ایسویف هم اصلا خیلی نزدیک به خط هجوم بازی میکرد در قسم یکم، ولی عبدالخلیل بورونوف بیوست حملهگر است و اکنون در جریان قسم دومی رقابت او همراه اسلام ایساقجانوف باید برای بهتر شدن حمله های دستش سهم خود را گذارد. در حیات دسته ارتش اگر ما قسم یکم را به خاطر آوریم اونجا هم یک تغییراتی دیگر صورت گرفته بود. انانی جولیس کواسی بنواسبی حساب گرفتنش میدان را ترک کرد و با جای او به میدان برآمد وایسیدین سفرов. این علاقه دومین تغییرات در حیات دسته ارتش است. خوب، هیئت‌های هر دسته را برای قسم دوم بار دیگر می‌خواستم با در نظر داشتن تغییرات ها یادآور شوم. از دسته میزبان آغاز می‌کنیم. در خط دروازه سردار کابلجانوف است. سه دفاعگری مرکزی اینها اینجا بیاد هجوم بازیگران دسته وحش رو ببینیم. خدایداد اوزاقوف ضربه و راست به دستی دروازه‌بانی حریف. سرگی یاورسکی کاپیتان دسته، همچنین حسین نورماتوف و محمد ناسکوف سه نفر دفاعگران مرکزی هستند. از دو کنار بنجامین امپونسا و سنت‌الله عزیزوف بازی دارند. صلاح‌الدین ارگاشوف، علیشر شکوروف و امانوئل وننگو نیم محافظتگران هستند. حمله‌گران خدایداد اوزاقوف و نوریدین همراقولوف میباشند. سرمربی دسته محسن محمدیف. هیئت دسته ارتش در خط دروازه شاهرخ جان اشبوتاев، دفاعگران مرکزی بکینده بیلونگ جرارد و کامران میرزاخان، از کنارها بختیار عظیموف و کامران ابراهیموف هستند. در خط نیم محافظه اسرائیل خالوف و جانیبک شریپوف از دو کنار بازی دارند. موحیدین اودیلوف با همراهی وایسیدین سفرов. در مرکز حمله‌گران اسلامبek ایساقجانوف و عبدالخلیل بورونوف هستند. سرمربی دسته شمس‌الدین قاسیموف. در جوگیشوی دسته ارتش 4-4-2 موقع گیری بازیگران دسته وخش باشد. در مجموع میتوانیم 3-5-2 بگوییم. اندک کامران ابراهیموف بعد از برخورد قبلی آسیب گرفت، ولی جدی نیست آسیب گرفته او و بازی را دوام دادن ممکن. دسته مذکور قبلا بین هم روز 5 می سال 2024 روبرو شده بودند در مرحله یکمی چمپیونات و دسته ارتش توانست در همون بازی غلبه کند. گل یگانه را کامران میرزانجات در دقیقه‌اش کامران میرزاخان در دقیقه یکمی لو گردیده به قسمی یکم به هدف رسانیده بود. با همین دسته ارتش در همون بازی غلبه کرد. امپونسا پرتافتی تو به سوی او، اما ارسال سنت‌الله عزیزوف به کنار چپ نتیجه نداد. بعدا اینجا علیشر شکوروف ببینید چگونه عصبی می شود. برای قاعده ویرانکنی که داشت کارت زرد گرفت، ولی داور حالا میتواند این بازیگر را باز هم تکرارا باز یک کارت دیگری زرد داده آگاه نماید. خیلی عصبی است بازیگری مذکور. بهوده به نزد او همدستش آمده آرام نکرده ایستاده است. خوب ویران شدن قاعده بازی دیده می شود. علیشر شکوروف باید در این گونه موردها احتیاطکار باشد. او بازیگری است که تا سطح تیم ملی کشور رسید و چنین رفتار چنین عمل و حرکت ها در میدان البته این گونه بازیگران را زیب نمی‌دهند. برعکس وقتی بازیگر به تیم ملی کشور دعوت میشود باید مسئولیتش زیادتر باشد، چون توجه به او می‌افزاید
илова бар ин бояд дар мавриди рафтору гуфтори худ диққат кунанд чунин бозигарон, чун дар ҳайати дастаҳои ҳариф ҳастанд бозигарони дигаре ки мехоҳанд мисли онҳо ба тими миллии кишвар ҷалб шаванд. албатта дар ин гуна дақиқаҳо баъзан вақт асабоният таъсири худро мерасонад ба бозигарон, онҳо худро идора карда наметавонанд. умуман агар дар солҳои охир рақобатҳои байни худи ин ду дастаро ба эътибор бигирем, аз ҷумла се бозии мавсими гузаштаро ду дафъа дастаи артиш пирӯз шуда буд, як бор вахш. дар се бозии мавсими гузашта ва ҷолибият ин буд ки дӯстони гиромӣ дар ҳамон бозиҳо ҳатман танҳо як даста гол мезад. дастае ки ғолиб мебаромад гол мезад, дастаи мағлуб шуда голи ҷавобӣ задан наметавонист. буданд ҳолатҳое ки ҳатто ҳисоб 3-0 буд, 2-0 буд ва он ба фоидаи як даста ҷамъбаст шуд. аз ҷумла бозии якуми ин ду даста дар марҳилаи якуми чемпионати имсола низ ҳамин гуна буд. бу бартари як гол артишиён ғалаба карданд. ваненго инҷо гузариши ӯ аз канори чап, вале Комрон Иброҳимов тавонист муқобили ӯ хеле хуб бозӣ кунад ва дар идома пешироҳи ин бозигарро гирифт. як бор дигар метавонед бубинед. маълум мешавад ки дар лаҳзаи охир вайрон шудани қоидаи бозӣ ҳам буд. аз ин рӯ Бакинде Билонг Ҷерард бояд тӯбро бо зарбаи озод ба бозӣ ворид кунад. мисли мавсимҳои гузашта акнун дар мавсими нав дастаҳо се маротиба бо ҳам рӯбарӯ намешаванд. дар ду марҳила дар маҷмӯъ дар 22 давр рақобатҳои лигаи олӣ мавсими кунунӣ бояд ҷамъбаст шаванд. тибқи нақша дар ибтидои моҳи ноябр рақобатҳо хотима меёбанд. инҷо партофти бисёр хуб аз канори чап сурат гирифт, вале бозигарони артиш аз фурсати худ истифода карда натавонистанд. зуд тӯб аз ихтиёри як даста ба ихтиёри дастаи дигар мегузарад ва агар аҳамият дода бошед ба таври доимӣ барои гӯем чанд сонияи зиёде дар ихтиёри як даста тӯб боқӣ намемонад. инҷо гузариши бисёр зебои бозигари дастаи артиш, вале баъдан меафтад дар дохили ҷаримагоҳи ҳариф. ислом исоқҷонов, Сергей Яворский бошад, ишора дорад ки ин ба ислоҳ найрангбозӣ буд аз сӯи ислом исоқҷонов. аммо бибинед аз се футболбози ҳариф чӣ гуна гузашт. ана дар ҳолати охир воқеан ҳам каме найрангбозии ислом исоқҷонов дида мешавад. ба ҳар ҳол тӯбро бозигари дастаи вахш зада аз дохили ҷаримагоҳ берун кард ва ҳоло зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи меҳмон аст. ирсоли тӯбро мебинем. дарвозабон ҳангоми баромадан аз мавқеи худ хато мекунад. мубориза давом дорад. ваненго паси ӯ ба марказ. тӯбрабои Бакинде Билонг Ҷерард, аммо ин корро бо қоида вайронкунӣ анҷом дод. бар замми он ки қоидаи бозиро вайрон кард, ҳамчунин корти зард ҳам мегирад легионери мазкур. як бор дигар метавонед бубинед ҳолате ки чӣ гуна қоидаи бозӣ вайрон шуд.
ҳусейн нурматов ирсоли тӯбро инҷо анҷом дода истодааст, вале тӯб аз ҳама гузашту аз майдон ҳам берун баромад. Бо ҳамин ин ҳуҷум ҳам бенатиҷа ҷамъбаст шуд. аслан дар рафти қисми якуми бозии дастаҳо ҳам мо як бозии пуршиддат, як бозии гӯем бисёр ҷолибу дорои суръати баландро аз ҳар ду тараф надидем. дар дақиқаи чоруми рақобат бо голизадаи худ Нуриддин Ҳамрохулов дақиқараш дар дақиқаи панҷум ҳисобро кушод ва баъдан тавре дида шуд. Комрон Иброҳимов дар дақиқаи 20-ум ҳисобро баробар кард. дар голизадаи Нуриддин Ҳамрохулов иштибоҳи дифоъгарони дастаи артиш агар нақш бузида бошад, дар голизадаи Комрон Иброҳимов партофти бисёр хуби ҳамдастааш аз зарбаи кунҷӣ дида шуд ва худи ӯ дар дохили ҷаримагоҳ истода бо сар зарбаи дақиқ ва ҳадафмандонаеро иҷро кард. ҷонибек Шарипов ба қафо пас медиҳад. тӯб дар ихтиёри бозигарони дастаи артиш ин лаҳзаҳо боқӣ мемонад. хело хуб ҳаракат карда истодааст Ислом Исоқҷонов ва дар ин ҳолат чи танҳо аут. Исоил Исмоилов дар ҳолати қаблӣ дахтараш Исроил Холов аз аут тӯбро ба бозӣ даровард. гурза давом дорад. боз тӯб ба ихтиёри бозигарони дастаи артиш мегузарад. паси бисёр хуб, аммо аз ҳусейн нурматов тавре дида шуд, тӯб нагузашт дар ҳамон лаҳза. идомаи ҳуҷуми бозигарони дастаи артишро мебинем. андаке фаултар мешаванд онҳо дар ҳамин лаҳзаҳо, аммо дуру дароз фикр кардан боис бар он шуд ки тӯбро Алишер Шукуров бигирад, вале баъдан талошҳои Муҳиддин Одилов инҷо бисёр хуб буд. хело шонси хубро легионери ӯзбекистонӣ дастаи артиш дар ҳамин лаҳзаҳо истифода накард. як бор дигар бубинед тӯб чӣ гуна дар ин ҳолат ба назди ӯ омад. фурсати бисёр хуб аз канори чап гузашт, тақрибан касе ба ӯ муқобилият ҳам намекард, аммо комёб нашуд дар ҳамон лаҳза Муҳиддин Одилов. ба прессинги баланд гузашта дар назди ҷаримагоҳи ҳариф тӯбро гирифта истоданд бозигарони дастаи артиш. инро бояд бозигарони вахш ба эътибор бигиранд. чанд лаҳза пештар аз ин ҳам қариб буд аз Бенҷамин Ампонса тӯбро ҳамлагарони дастаи артиш бигиранд дар наздики ҷаримагоҳаш. Вайсиддин Сафаров тӯбро аз худ дуртар раҳо мекунад. партофти навбатӣ ҷо натиҷа надод. бозигарони дастаи артиш ин ҳолатро бартараф карда тавонистанд. силсилаи иштибоҳҳои бозигарони ҳар ду даста ва ҳатто дар ин ҳолат ҳам вақте партофти тӯб сурат мегирад
мо шумо хаторо мебинем. бозигарони ҳайати эҳтиётии дастаи вахшро шумо дида истодед. ҳоло то ҳамин лаҳза ягон нафар дар ҳайати ин даста иваз нашуданд. рисоли навбатии тӯбро мебинем. ҳуҷуми бозигарони дастаи артиш давом меёбад. партофти баланди тӯб ва зарбаи задаи исроил холов бошад. он қадар барои дарвозабони ҳариф Сардор Кобулҷонов мушкилӣ пеш наовард. хуб, дар курси бозигарони эҳтиётии дастаи вахш бозигарони зерин қарор доранд. дарвозабон Искандаршо Турсунов, дифогарон Ҳайдар Сатторов, Шаҳзод Давлатов, Саидшо Бозоров. инҷо довар ишора мекунад ки қоидаи бозӣ вайрон шуд. Эммануэл Маненго норозӣ аст бо чунин баҳои довар, аммо Масрулло Кабиров ишора бар он дорад ки анамин ҳаракат будааст, албатта зиёдатӣ будааст. Эммануэл Маненго. хуб, инак бозигарони эҳтиётии дастаи вахш ҳам бояд тайёриро зиёдтар кунанд, зеро вақти иваз шудан ҳам наздик шуда истодааст. як нафар аллакай аз курси бозигарони эҳтиётӣ ба майдон баромад. Суннатло Исмоилов рақами 7 вориди майдон шуд ва ба ҷои Худойдод Узоков акнун ӯ бозиро давом медиҳад. ғайр аз он бозигароне ки ёдовар шудем ва нафаре ки вориди майдон шуд, ҳамчунин Бекмурод Ҳаитов дифоъгар ва ниммуҳофизатгар Собирҷон Холматов дар курси бозигарони эҳтиётии дастаи вахш қарор доранд. як нафар Суннатло Исмоилов аллакай ба майдон баромад. дар ҳайати дастаи артиш 2 нафар иваз шудаанд то ҳамин лаҳза. боз дар курси бозигарони эҳтиётии дарвозабон Ҳусниддини Маҳмадалӣ, бозигарони дигар аз ҷумла Суҳайли Муллоев, Муҳаммад Иқбол Давлатов, Азимҷон Юнусзода, Шероз Шарипов, Абдулло Шарипов ва Шаҳбоз Ҳабибов қарор доранд. бештари онҳо бозигарони ҳайати ҷавонони дастаи мазкур ҳастанд ва дирӯз дар ҳамин майдон ҳайати ҷавонони дастаи артиш дар баробари ҳамтоёни худ бозӣ карданд ва тавонистанд ки дар бозӣ соҳиби пирӯзӣ ҳам шаванд. бо ҳисоби 4-1 ҳайати ҷавонони дастаи артиш дар сафар ғалаба кард. умуман дастаи артиш бисёр ҳайати хуби ҷавонон дорад. ҳар мавсим чеҳраҳои хуберо онҳо кашф мекунанд. зарбаи Муҳиддин Одилов бошад. дар ин лаҳзаҳо аз сӯи Сардор Кобулҷонов бартараф мешавад. дарвозабони дастаи вахш дар баргардонидани зарбаҳо аз масофаи дур маҳорати хуб дорад. Суннатло Исмоилов дар ин ҳолат мубориза мебарад, аммо тӯбро ба даст оварда натавонист. ҳамчунин тӯб маҳз ба пои Суннатло Исмоилов расида аз майдон берун баромад. вайрон шудани қоидаи бозиро дар ҳамин лаҳзаҳо мо шумо мебинем. Ислом Исоқҷонов узр мепурсад аз Сергей Яворский. ман аз худ даъват карда истодааст бозигари дастаи артишро довари рақобати имрӯза Насрулло Кабиров. ба фикрам ҳолати қаблие ки як айёрӣ карду дар дохили ҷаримагоҳ худро партофт ва онҷо корти зард нишон надод довар, онро ба хотири Ислом Исоқҷонов меорад ва ҳамчунин ин ҳолатро ба фикрам
мисли ҳамон як зарбулмасали маъруфе ки ҳаст, шарти қозӣ то 3 бор. 2 дафъаи хатоҳои Ислом Исоқҷоновро ёдовар шуд, аммо ба қайд гирифт довар. дафъаи сеюм ба фикрам ҳатман ӯро бо баргаи зарб ҷазо медиҳад. Сергей Яворский баъд аз гирифтани кӯмаки тиббӣ ба фикрам ба майдон баргашта метавонад, аммо Муҳсин Муҳаммадиев сармураббии дастаи Вахш норозигӣ баён карда истодааст аз чунин қароре ки довар мебарорад. вайрон шудани қоидаи бозӣ боз ҳам инҷо дида шуд. акнун аз сӯи бозигари дастаи Вахш қоидаи бозӣ вайрон шуд ва бубинед корти дуюми зард нишон дода шуд ба Алишер Шукуров ва бо ҳамин ӯро аз майдон довар хориҷ мекунад. Алишер Шукуров дар лаҳзаи қаблӣ пеши роҳи ҳамлаи ояндадори дастаи артишро гирифт. бори дуюм қоида вайронкунии ӯ аз сӯи довар бисёр дағал баҳо гузошта шуд ва корти дуюми зарб боис барон мешавад ки ӯ майдонро тарк кунад. хуб тавре медонед дар лаҳзаҳое ки корти дуюми зарб нишон дода мешавад он ба корти сурх табдил меёбад, вар ҳуқуқи дидани ин гуна ҳолатҳоро надорад. агар корти сурхи мустақим бошад ҳатман доварро ҷалб мекунанд ба назди монитор то ин ки дида барояд ва хулосаи худро як бори дигар ниҳоӣ кунад ки дар қарори қаблан баровардаи худ меистад ё на. вале дар мавриде ки бозигар 2 корти зарб мегирад, чунин ҳуқуқро вар надорад ки доварро ба назди монитор ҷалб кунад. бозигари дастаи артиш акнун мехоҳанд аз ин ҷиҳат ки бартарӣ пайдо кардан, яъне як нафар зиёд ҳастанд дар майдон, муқобили дастаи ҳариф аз ин чиз самаранок истифода баранду ин бартарии худро дар ҳисоб низ гӯем таҷассумашро пайдо намояд. вале мушкил мешавад. на ҳама вақт дастае ки як нафар зиёд аст метавонад ба дарвозаи ҳариф гол занад ва ё ба ҳадафи гузоштаи худ мерасад. чунки 10 нафара бозигароне ки ҳунарнамоӣ мекунанд дар ҳайати тиме ки ба ҳамин гуна шароит гирифтор шудааст, онҳо ангезаи иловагӣ доранд. онҳо бештар мубориза мебаранд, онҳо зиёдтар талош мекунанд ва кӯшиш мекунанд набудани ҳамон як нафар ҳамдастаи худро ҷуброн кунанд. инак тағйиротҳои навбатӣ дар ҳайати дастаи артиш сурат мегирад. дӯстони гиромӣ, ҳамин лаҳзаҳо Шероз Шарипов рақами 6 ва рақами 18 Абдулло Шарипов бояд ба майдон бароянд. Шероз Шарипов ба ҷои Исоқҷонов вориди майдон шуд ва Абдулло Шарипов бошад ба ҷои Комрон Иброҳимов. ҳуҷуми дастаи артиш бояд давом ёбад. акнун инҷо аут ба фоидаи онҳо. Ампонса тӯбро зада аз назди ҷаримагоҳи худ дур кард. то ҳамин лаҳза дар ҳайати дастаи артиш ба ин тартиб 4 нафар иваз шуд. Шероз Шарипов, Васидин Сафаров, Абдулло Шарипов ва Абдухалил Боронов аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ба майдон баромаданд. вайрон шудани қоидаи бозӣ инҷо дида мешавад. нофаҳмӣ байни бозигарон. Абдулло Шарипов ва Ҳусейн Нурматов бо ҳам инҷо танишҳои лафзӣ доштанд.
ором шудани ҳарду бозигар лозим аст, зеро ҳарду ҳам инҷо ба фикрам суханҳои қабеҳ ва ҳар гуна дашномро ба забон оварданд, аммо то ҳол ором нашуданд онҳо. аслан бедин ҳолатро бубинем. Вайсидин Сафаров ирсоли тӯбро анҷом медиҳад. дарвозабон Сардор Қобулҷонов тӯбро ба дасти худ гирифт. аслан дар ҳамон ҳолат дӯстони гиромӣ инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуд. бале, корти зард ва ба ин тартиб ин корти дуюми зард аст. Бакинде Билонг Ҷерард майдонро тарк мекунад. ин қоида вайронкунӣ монанд буд ба ҳамон қоида вайронкуние ки Алишер Шукуров дошт. дӯстони гиромӣ, Бакинде Билонг Ҷерард қаблан як қоида вайронкунӣ дошт. дар ин ҳолат бо қоида вайронкунии навбатии худ пеши роҳи ҳуҷуми ояндадори ҳарифро гирифт. анам инҷо бале, ҷои шаку шубҳа нест ки довар дар ин маврид ҳолатро ки бисёр дуруст медид, қарорро ҳам сари вақт ва дуруст баровард. нимаи дуюми рақобат ҳарчанд бозии дастаҳо каме ҷолибтар шуд, ҳуҷумҳо зиёдтар, вазъиятҳои хатарнок ҳам ба вуҷуд омаданд, аммо ҳамзамон бо ин дар бозӣ тавре мо шумо дида истодаем ҳолатҳои баҳснок низ зуд ба миён меоянд. нофаҳмиҳо ба вуҷуд омада истоданд. ду корти сурх аллакай дида мешавад. як дафъаи бозигарони ҳарду даста корти сурх гирифтанд. Алишер Шукуров аз Вахш ва Бакинде Билонг Ҷерард аз Артиш. ҳамчунин он танишҳои лафзие ки байни Ҳусейн Нурматов ва Абдулло Шарипов дар ҳолати қаблӣ буд. сон онҷо баъд аз қоида вайронкунии Ҳусейн Нурматов кафкӯбии истеҳзоомези Абдулло Шарипов боис ба чунин нофаҳмӣ байни ду бозигар шуд. Ҳусейн Нурматов дар назди тӯб аст ва рост зарба мезанад. дар ин ҳолат аз вазъияти стандартӣ шояд каме пештар баромадани дарвозабони ҳарифро мушоҳида карду дарҳол ба самти дарвоза зарба зад Ҳусейн Нурматов ва мо шумо саҳнаи такрориро мебинем. бале, каме чанд қадам пеш гузошта буд дарвозабон, инро диду аз дур зарба зад. бале, тавре мо шумо мебинем зарбаи задаи Ҳусейн Нурматов андаке баландтар рафт. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. дар ин ҳолат хуб тавре мо шумо мебинем Абдулло Шарипов ишора карда истодааст ки онҷо муборизаи китф ба китф буд, аммо маълум аст ки дар ин гуна ҳолатҳо хонохо он нофаҳмие ки байни ду бозигар қаблан буд асос ба чунин қоида вайронкунии бозигари ҷавони дастаи Артиш шуданашро бисёриҳо пай бурда истодаанд. ба истилоҳ як интиқомстонӣ ва ё ниқорстонӣ гуфтанамон ҳам мумкин аст. Мваненго аз канори чап ҳаракатҳои ӯро мебинем. бисёр гузариши хуби Абдулло Шарипов дида мешавад. сурати баланди ӯ тӯбро нигоҳ медорад ва Сергей Яворский ҳам инҷо ҳаракат карда истодааст ки бигзарад, вале дифоъгари бо таҷрибаи украинӣ
به این چیز اجازت نمیدهد. خیلی خوب با بدنش توپ رو در همون لحظه سرگئی یاورسکی محکم کرد. خوب اختیار بازیگران دسته ارتش میگذارد. موحیدین عادلov توپ رو نگاه داشت. پاسی بسیار خوبی او و فرصت پیدا می شود، اما در این حالت از امکانیت خود استفاده بردن نمیتواند. عبدالخلیل بارونов اولین فرصتی بهترین برای او بعد از اون که در آغاز قسمی دوم به میدان برآمد، اما طورش ما هم دیده ایستاده در این لحظه به او میسر نشد که ضربه راست زند. بسیار خوب شده بود در داخل جریمه‌گاه، هم دستش هم پاسی درست و بی خطا رو به او روان کرد. محمد نسکов حرکت کرد که به او خلل رساند اما کامیاب نشد و طور ما شما دیدیم در ادامه ضربه زده عبدالخلیل بارونов خطا می رود. اصلا دوستان گرامی، طبق نقشه در ماه سپتامبر در فوتبال کشور باید بازی‌های جوابی دوری بازی‌های اول و بازی‌های جوابی دوری نیمه‌های جام تاجیکستان صورت گیرند. از این رو بیشتری از دسته‌ها در ماه مذکور رسما دو بازیگی دایر می‌کنند. بعد از چند لحظه در هیئت دسته وقش هم تغییرات صورت می‌گیرد. برای برآمدن به میدان تیاری می‌بیند شهزاد دولتov. خب 3 نفر دفاعگران مرکزی در هیئت احتیاطی دسته وقش نامنویس شدند. اینها حیدر ستارov، شهزاد دولتov و بکمرود حییتov هستند. پرتافتی نوبتی به سمت عبدالله شریپов بود، اما طور می‌بینیم تا به عبدالله در این حالت توپ آمده نمی‌رسد. در بازی امروزه در هیئت دسته وقش از میان بازیگران پرتجربه این تیم لیگنر نیکیتا پترمن دیده نمی‌شود و در هیئت دسته ارتش باشد ژان گاتن رو ما نمی‌بینیم. هر دو هم بازیگران مهمی دسته خود هستند. خب در هیئت دسته وقش باید بازیگران عوض شوند. از میدان گرفته میشد رقم 30 امانوئل واننگو، با جای او رقم 74 بکمرود حییتov میبرد. همچنین سایدشو بوزورов رقم 77 با جای صلاح‌الدین ارگاشев وارد میدان میشود. بازم ویرانشتنی قاعده بازی رو داور به اعتبار گرفت. امانوئل واننگو بعد از برقرار شدنش یعنی با پورگی امکان نداشت که 90 دقیقه در بازی امروز اشتراک. بسیار حرکت‌های زیبای بازیگرانی دسته وقش دیده میشود. میدونید در هیئت دسته وقش همچنین یک نفر دیگر هم به میدان میخواستم بگویم برآمده است که البته آنها رو در یک جایی بالاتر برای شما گفته گذاشتم. بسیار پرتافتی خوب. اینجا ارسال تیروار جوابی از سوی عبدالله شریپov هم جالب بود، اما طور دیده می شود.
дар ҳамон нуқтае ки ӯ партофро анҷом дод аз ҳамдасташ касе ҳузур надошт. ирсоли тӯб аз сӯи Бекмурод Ҳаитов натиҷа надод. аз канади чап боз як партофти дигар аз сӯи Бекмурод Ҳаитов аст, аммо дарвозабони дастаи артиш ин дафъа тӯбро ба даст овард. ҳамчунин маълум мешавад ки пештар аз ин офсайд будааст барои Бекмурод Ҳаитов. Муҳиддин Одилов бо як таркиборӯие ки ҳамроҳи ҳамдастааш Шероз Шарипов доштанд хост ирсоли тӯбро анҷом диҳад, аммо комёб нашуд. акнун тибқи нақша, тибқи тақвим идомаи бозиҳои дигаи олии футболи кишвар дар ибтидои моҳи октябр сурат мегиранд. тавре гуфтем дар ҳафтаи охирини моҳи сентябр баргузории бозиҳои даври нимниҳоии ҷоми кишвар аз қабл дар нақша буд, аммо аз эҳтимол дур нест ки бозиҳои ҷавобӣ ҳам ба иштироки дастаҳои равшан хуҷанд ва ринатад аз истиқлол ба таъхир меуфтанд. сабаб албатта тайёрии дастаҳои мо ба лигаи чемпионҳо хоҳад буд, зеро тавре медонед дар осиё бинобар сабаби он ки як қитъаи паҳновар аст ва иртибот миёни ҳамаи кишварҳо барқарор нест, хоса иртиботи ҳавоӣ мушкил мешавад сафар кардан аз як давлат ба давлати дигар. чанд рӯз вақт дар роҳ дар сафар мегузарад. аз ин рӯ дастаҳо имкон пайдо намекунанд ба эҳтимоли зиёд дар охири моҳи сентябр бозиҳои ҷавобии худро доир кунанд. вале оҳиста оҳиста ба фикрам дар солҳои баъдӣ тақвими баргузории рақобатҳо дар кишвари мо ҳам тавре роҳандозӣ мешаванд ки махсусан бозиҳое ки дар ҷоми кишвар сурат мегиранд миёнаи ҳафта баргузор шаванд ва дар анҷоми ҳафта бошад бозиҳои чемпионат баргузор гарданд. зеро таҷрибаи маъмулӣ дар аксари кишварҳо ҳамин гуна аст, ҳатто то ба даври нимниҳоӣ ҳам ҳамин гуна, танҳо ба истиснои финал. паси бисёр хуб ба Сунатулло. инҷо Исмоилов ҳаракат мекунад, аммо ирсоли тӯб бо қисми пеши пой натиҷа надод. бисёр партофти зеборо хост анҷом диҳад, то ҷое муваффақ шуд, аммо дарвозабони ҳариф аввалин шуда ба тӯб расид. хуб, дар даври оянда, дар даври 17-ум дастаи артиш дар хонаи худ рӯзи 4 октябр бо Куктош бояд бозӣ кунад. ин аввалин бозии давр хоҳад буд. Равшан бо Исхата, Равшан бо Вахш, Барқчӣ бо Ҳосилот рӯбарӯ мешаванд. Панҷшер бо Хуҷанд ва Истиқлол бо Регартадас. ин бозиҳо 4, 5 ва 6 октябр сурат мегиранд. Ҳамроқулов паси ӯ ҷо ҳамдастааш натавонист дар идома бехато пас диҳад. Саидшо Бозоров баъд аз он ки дастаи Вахш корти сурх гирифт, бозигарони дастаи артиш ҳамагӣ 5 дақиқа як нафар зиёд дар майдон буданд. баъд аз он хатои Бакинде Билонҷера боис бар он шуд ки
мо шумо ҳолатеро бубинем ки акнун дастаҳо боз ҳам бо ҳайъатҳои баробар бозӣ мекунанд. аз масофаи дур зарбаи абдулло шарипов инҷо дида мешавад, аммо хато буд ин зарба. партофти тӯб ба канори чап, инҷо тавре мебинед Бекмурод Ҳаитов озод аст. аз ин тараф ирсоли тӯб ба сӯи ӯ фурсат пайдо мешавад, аммо зарбаи задаи Сунатулло Азизов хато рафт. хуб, тӯб дар майдон боқӣ монд. боз як ҳуҷуми дигарро бо ишоки дастаи Бахш мебинем. Ампонса пасро хато медиҳад ӯ, вале зуд бозигарони дастаи Артиш боз тӯбро аз ихтиёри худ берун мекунанд. Ампонса ба пеш меравад ва ин дафъа акнун паси ӯ ба канори чап. Бекмурод Ҳаитов бо тӯб, ирсоли ӯро мебинем. вазъияти хатарнок аст, фурсат, зарба ва гол. дӯстони гиромӣ, дар дақиқаи 86-уми бозӣ бозигарони Вахш ҳисобро 2-1 мекунанд. Сунатулло Исмоилов ҳисоби рақобатро ин лаҳзаҳо дигар карда истодааст. аслан дар ҳамон ҳолате ки Бекмурод Ҳаитов бо тӯб буд, бубинед ӯ саросема нашуд аз канори чап барои анҷом додани партофт, яъне ҳарчи бодо буд таваккалкорона партофти тӯбро анҷом надод, балки интизор шуд, дид мавқеъҳои холӣ мондаро, дар куҷо қарор дорад ҳамдастааш, ба ҳамон ҷо ирсоли тӯбро равон кард. инҷо офсайд нест албатта, аммо ҳолати баъдиро ҳам бояд мо бубинем. ана инҷо ирсоли тӯб сурат мегирад. На, медонед инҷо ҳам офсайд нест. чаро? зеро Исроил Холов қафо мондааст аз миёни бозигарони дастаи Артиш. бозигари рақами 17 сари вақт хатти офсайди сунъиро бо дигар дифоъгарон ба вуҷуд оварда натавонист. дар натиҷа вақте тӯб ба назди Сунатулло Исмоилов омад, ӯ дар ҳолати офсайд набуд ва самаранок аз имконияти худ истифода бурду ҳисобро 2-1 кард. қоидаи бозӣ вайрон мешавад ба корти зард ба Комрони Мирзохон. иштибоҳи худро албатта дарк карда истодааст Комрони Мирзохон. қобили Нуриддин Ҳамроқулов хато кард ӯ. биёд як бори дигар бубинем. ҳолатро хело баланд пои худро бардошта буд Комрони Мирзохон, ба тӯб нарасид ва ба сари ҳариф осеб расонд. бозӣ дар маҷмӯъ баробар буд аз ҳарду ҷониб дӯстони гиромӣ, аммо дар поёни рақобат бозигарони дастаи Бахш тавонистанд дар дақиқаи 86 ҳисобро 2-1 кунанд. ин акнун маънои онро дорад ки дар идомаи рақобати имрӯза барои дастаи Артиш вақт бениҳоят кам боқӣ мемонад. хуб, боло бори дигар мо шумо голро мебинем, аммо дар ин байн дӯстони гиромӣ бояд бигӯям ки аз ҳуҷраи видеодоварон ба довари асосии рақобати имрӯза Насрулло Кабиров ишора карда истоданд дар мавриди оне ки ҳамин ҳолатро шояд ӯ худаш як бори дигар омада бубинад. зеро аз эҳтимол дур нест ки инҷо корти зард ба корти сурх табдил ёбад. бале, довар дар фазо рамзан росткунҷаеро тасвир мекунаду акнун роҳискор мешавад ба назди монитори вар то ин ки ин ҳолатро худаш бубинаду хулосаи ниҳоиро барорад. довари дараҷаи фифа аст. Насрулло Кабиров ба наздики бозии дастаи мунтахаби Чинро дар марҳилаи сеюми интихоби ҷоми ҷаҳонии 2026 ҳакамӣ карда буд. умуман он ҷо гурӯҳи калони доварони кишвар кор карда буданд. ибтидо Насрулло Кабиров ба ҳайси довари чаҳорум таъин шуда буд, аммо баъдан вақте Гулмуроди Саъдулло каме осеб гирифт,
Гулмуродро иваз кард. Гулмурод довари асосӣ буд дар ҳамон рақобат. бори дигар ҳамин ҳолатро мебинед, пои худро баланд бардоштану ба ҳариф зарба задан ба ин тартиб. анам инҷо бисёр дарднок буд барои Нуриддин Ҳамроқулов ва ин хато албатта баъд аз муҳокимаҳои тӯлонӣ ҳоло хулосагирӣ карда мешавад. аз эҳтимол дур нест ки корти зард ба корти сурх табдил меёбад. ба тӯб нарасид дар ҳамин ҳолат, аммо ба тӯб расидан ё нарасидан ҳам чандон муҳим нест. худи тарзи ҳаракат, пӯи худро бардоштан, бисёр бозии хатарнок нишон додани Комрони Мирзохон, капитани дастаи артиш, инҷо тавре мо шумо мебинем баррасӣ мешавад. довар бармегардад, корти зард бекор ва он ба корти сурх табдил мешавад. баъзи бозигари бо таҷриба, баъзи капитани дастаи артиш албатта хатои худро дарк карда истодааст. Комрони Мирзохон солиёни зиёд аст ки дар сатҳи баландбозӣ мекунад. албатта ин гуна иштибоҳҳо мешаванд, аммо бояд бигӯем ки воқеан беаҳамияте кард Комрони Мирзохон дар ҳамин ҳолат. شش دقیقه وقت ایلوه شد دوستان گرامی. خیلی وقت تلف یافت در جریان قسم دومی بازی دسته ها و با این ترتیب داور برای برقرار کردن آنها یا برای جبران کردن آنها 6 دقیقه وقت ایلوه میکند. خب در مورد بازی آینده این دو تیم گفتم. ارتش روز 4 اکتبر مقابل کوکتاش بازی میکند و دسته وقت باشد در دوره آینده مهمانی روشن میشود. دربی ولایت ختلان طور شما میدونید بسیار جالب دیدنی صورت میگیرد داشته که روشن با وحش. حتی در موسم گذشته وقتی وحش دچار مشکلات بزرگ شده بود، آنها توانستند بر ضد روشن مقابلیت ارزنده نشان دهند. عموما دسته‌هایی که برای زینه دل مبارزه برده ایستادند و هر کدام آنها را امتحان‌های سخت و سنگین در پیش انتظار است. هم خوجند، هم روشن، هم ریگرفد است و هم ارتش رو اینجا خیلی خوب حرکت کرد. نوریدین همراقولوف ولی ضربه زده او خطا بودند که تأخیر کردن در این لحظه ها میتوانست باز یک فرصتی بهترین رو برای سنت‌الله عزیزوف با وجود آورد. نوریدین همراقولوف هم بعد از آن که از دفاعگر فرار کرده گذاشت در این حالت ببینید چگونه خوب مبارزه میبرد. اسماعیل خولوف خیلی دیر کرد. شاید نوریدین در همان لحظه ضربه زدنی نبود و میخواست پرتافت توپ رو با سنت‌الله عزیزوف روان کند، اما پرتافت هم اگر میخواست انجام دهد کمی بسرعت‌تر انجام دادن اون لازم بود، زیرا سنت‌الله دیرتر به توپ رسید. اسماعیلوف با توپ، معذرت این سنت‌الله عزیزوف است، البته سنت‌الله اسماعیلوف بازیگر دیگری است که با رقم 7 بازی میکند. این لحظه ها رقابت باز هم شدت میگیرد. بازیگران دسته ارتش البته امیدوار هستند که باز فرصت ها برای آنها هم برای برابر کردن حساب پیدا میشد. نوریدین همراقولوف باشد در این لحظه ها توپ را از دست میدهد. بختیار عظیموف ارسال توپ به سوی و دروازه‌بان آرامانه این حالت رو برطرف کرده ایستاده است. اینجا نافهمی بین بازیگران است. عبدالخلیل بارانوف و سرگئی یاورسکی بین هم نافهمی دارند. بحث مناظره باشد خیلی طول میکشد. کارت زرد به سرگئی یاورسکی نشان داده شد به خاطر آنه که او اینجا واکنشی تیز و تند داشت با قاعده ویران کنی حریف. البته عبدالخلیل بارانوف قاعده بازی رو ویران کرد، اما نباید به این ترتیب
худи бозигар қарор барорад ё ин ки ҳукм барорад дар ин лаҳзаҳо, чунки ҳатман қарорро бояд дар ин гуна мавридҳо довар мебарорад. вақт бениҳоят кам боқӣ монда истодааст барои дастаи артиш. натиҷаи дастаи вахш дар бозии охир ба ин тартиб акнун агар имрӯз ҳам пирӯз шавад бад нест, зеро ин даста пештар аз ин паншеро тавре гуфтем дар ҳафтаи гузашта мағлуб карда бозии чаҳорфарсӣ. аммо камтар аз ин ду дафъа бухти пайдарҳам дошта, яке муқобили истиқлол ва дигаре муқобили барқчӣ. ҳар ду ҳам бисёр бухти аламовар буд, махсусан аз барқчӣ, чун дар дақиқаҳои поёнӣ рақобат ба дарвозаи худ онҳо гол сар доданд дар ҳамин майдон. байсиддин сафаров хело хуб тӯбро нигоҳ медорад, ирсоли тӯб ба сӯи ӯ, боз як зарбаи дигар ва дарвозабон ин зарбаро бартараф карда истодааст. Сардор Кобулҷонов аз удаи баргардонаи зарбаи задаи Абдулло Шарипов баромад. хело зарбаи хуб зад бозигари дастаи артиш. бубинед дақиқ дарвозаро ба нишон гирифт, аммо дарвозабон ҳам ин зарбаро бартараф карда тавонист. аз зарбаи кунҷӣ бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад. муҳиддин одилов партофти тӯб ба сӯи ӯ, зарбаро бо сар ҳам мебинем, вале тӯб рост сӯи дарвоза намеравад. шонси беҳтарин ва имконияти беҳтарин буд барои дастаи артиш то ин ки дар поёни ин рақобат дар дақиқаи ҳафтум илова гардида ҳисобро баробар кунад. ду имконият Абдулло Шарипов қаблан ва инҷо Исроил Холов, аммо ҳар ду ҳам комёб намешаванд. зарбаи Абдулло Шариповро дарвозабони ҳариф баргардонд, зарбаи Исроил Холов бошад хато рафт. хуб, довар гуфтем 6 дақиқа вақт илова карда буд, аммо дақиқаи ҳафтум илова гардида ҳам хотима ёфта истодааст ва аз эҳтимол дур нест ки садои уштаки довар баъд аз чанд сонияи дигар баланд мешавад ва расман рақобати имрӯза бо иштироки дастаҳои вахш ва артиш хотима меёбад. бале, ҳамин таврам ҳаст. ғалабаи боиrodавии худро дар ин бозӣ дастаи вахш ба даст овард бо ҳисоби 2-1. онҳо дар ибтидои рақобат ҳисобро кушоданд. дар дақиқаи панҷум мубинин ҳамроқулов гол зад, аммо баъдан Комрон Иброҳимов дар дақиқаи 20 ҳисобро баробар кард. дар қисми дуюм онҳо корти сурх гирифтанд, баъдан ҳариф ҳам корти сурх гирифт. дар дақиқаи 86 ҳисобро Сунатулло Исмоилов 2-1 кард ва баъдан боз як бозигари дастаи артиш корти сурх гирифт. бо ҳамин бозӣ 2-1 ба фоидаи дастаи вахш хотима ёфт. гурӯҳи бузурги ҷудоию техникии шабакаи телевизионии варзиш таҳти роҳбарии коргардон Фирӯз Бахтибеков ин гузоришро аз шаҳри Бухтар барои шумо омода карданд. дар назди микрофон шореҳ Парвизи Маҳмадамин буд. то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр. салом арз медорем дӯстон ва ҳаводорони футбол. сармураббии дастаи клуби маркази варзиши артиш